шаҳрванд усмонов дилшод ҳакимович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи саъдии шерӯзии шаҳри душанбе буда аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дастгир гардида барои куштори модари худ дар курсии айбдорӣ менишинад. чуноне аз маҳмудҳои тафтишотӣ бармеоянд, номбурда санаи 29 сентябри соли равон тақрибан соати 19 бегоҳӣ дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматиашон воқеъ дар кӯчаи саъдии шерӯзии шаҳри душанбе баргашта насиҳатҳои модарро баръакс қабул карда, нахуст бо алфози қабеҳ модарашро дашном дода шаъну шараф ва иззату эҳтироми модарро поймол намудааст. дар рафти муноқиша дар ниҳоди усмонов дилшод қасди куштори модар пайдо шуда аз болои мизи ошхонаи манзили истиқоматиашон корди хоҷагиро гирифта ба тарафи модараш ҳамла карда бо бераҳмии махсус 11 маротиба ба узвҳои ҳаёта зарбаҳои пайдарҳам зада бо сангдилӣ махсус ӯро ба қатл расонидааст. муайян гардид ки сабаби асосии муноқишаи мазкур ки оқибат ба куштор анҷомид, аз як ҷиҳат агар нӯшидани аз ҳад зиёди нӯшокиҳои спиртӣ бошад, аз ҷониби дигар нишондиҳандаи ниҳоят сатҳи пасти маърифати инсонӣ маҳкумшуда мебошад. бинобар ҳолатҳои мазкур дар суди шаҳри душанбе мурофиаи шаҳрванд усмонов дилшод баргузор гардида бо дар назардошти кирдорҳои содир намудаи номбурда суд нисбаташ чунин ҳукм кард. усмонов дилшод ҳакимович бо моддаи 134 қисми 2 банди 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда با او مطابق این مدت 22 سال جزای محروم ساختن از آزادی با ادا کردن جزا در کلان اصلاحی نظامشان سخت تعیین کرده شود.